алейкум ба ҳама бародарои муҳоҷири тоҷик. Хуш омадед бародари ба канали ман Ибнсино. Марҳамат кардед подписатсия на канал. Чунон ки шумо дар ин видео мебинед, ин бародари моро як 3 моҳ пеш ба садама дучор гардагӣ буд. Вақте ки ба садама дучор мешавад, бародар аз ҳуш меравад, мехезад ки дар байнса худаш мебинад ва водител мегиреза меравад. Хулас 3 моҳ мешавад, бан мегзарад, на як операция мешавад, на ки ба мо муроҷиат кардем бародар, хай мо бо ёрии дӯстон, бо ёрии ҳамкоромон мақсад ин бародар дастгирӣ кардем. Ҳар хутон бо дар давом бинем видеора. Агар хизмат бошад, хизмати худтона барасонед ва фаромӯш накунед, канали Ибнсино ояндаи дастгирии мо шумо аст. Иншоалло ки ҳамаи мо шуморо дастгирӣ мекунем, муҳоҷирона. Салом алейкум бародарон, дӯстон. Ба ёрдами ҳамин бародар доктор Беҳрӯз насиб бошад, ягон ҳафта пас дасти мо шикастагӣ операция мекунам. Чӣ гуфтани дорӣ ба ҳамаи подписчико канали Ибнсино? Дӯстон, чико кардан дар кор ки мақсад ҳамин поддержка кардан дастгирӣ кирин ҳамин бародари мо клиника кушоданӣ кори хайра барои ҳамаи тоҷико хуб мешавад. Мисол клиника ҳаракат мекунам, мисол гуфтаистад ки бесплатно кунем клиникаро барои одамои ғариб, одамои барҷо монда нехера имаро шикастагӣ бесплатно кардани. Маруска медони акадлова ҳами хеле худо ки пеши ман ба худо ку дар рӯзаш 50 нафар 60 нафар муроҷиат мекунад. аз сабаб ки со ҷои шахсӣ худа ки надорем, ҳамаи бародароро ку дар Шиносо, дар Люберци, дар Химки, дар Москва, дар ҳама ҷо мисоли гап ятаст ям туғрӣ кардан ба нархҳои арзоне буд ки ба нархҳои беморхонаи Тоҷикистон худатам ки бошем, мақсади надиди ки овардем дар ҳамин ҷа, мисол бо ёрдами ҳамин бародаро мақсад шиносои рӯз кардем. ҳамин хутам намҷадан мисол иншоалло ки операция мекунем, хуб мешавад. ва ҳамин рӯз мебоист ки мо ҳамин бародарро бояд операция мекардем. аз сабабе ки операция бисёр буд дар навбат, мо навбати ин бародарро як ҳафта гузоштем. мо ба ҳафтаи дигар гузоштем. ҳад дуо кунед дар ҳаққи ин бародар ки ба ин бародар сеҳат шаваду бо ба кори фаъолият шурӯъ.